ассалому алайкум дӯстон, шумо дар шабакаи беҳтарин яъне нокаутиҷӣ қарор доред ва мо имрӯз дар бораи аз куҷо бепул тамошо кардани турнири Esa Young Eagles 23 гап мезанем. Дар ягон ҷо ба ҳузури шта лайка зер кунед, мо боша видеоролика сар мекунем. Рафтем. аллакай турнири Esa Young Eagles 23 дар шаҳри Грозный сар шуд ва дар ин турнир 4 ҷанговари Тоҷикистонро муаррифӣ мекунанд. ҳамагӣ дар турнир мо шуморо 22 набард интизор аст. дар карди пешакӣ ҷуфти шашум ин ҷанги Меҳрдод Умаров бар зидди Омар Рзаев мебошад. пас аз он ҷуфти ҳаштум бошад набард дар вазни 57 кг Довуд Идибеков бар зидди Ҳасан Бисултанов аст. пас аз ин ҷуфти 13ум дар вазни 84 кг набарди Беҳрӯз Қурбонов бар зидди Байсангур Суркаев мебошад. ҳамакнун дар финали Гран-при Esa Young Eagles ҷанги дуюми карди асосӣ набард дар вазни 61 кг Хуршед бо лақаби Гудбой бар зидди ҷанговари Чечени Табор Асвад Ахтамов мебошад. ин турнир айкуҷо тамоман бепул тамошо кардан мумкин аст. мо ҳозир якчанд вариантоша шумода пешкаш мекунем. якум вариант ин худи саҳифаи PPV Asa MMA мебошад. ба саҳифаи расмии Asiya MMA медароед ва дар экрани асосии турнири Esa Young Eagles 23 бепул тамошо мекунед. варианти дуюм ин саҳифаи телеграм канали мо яъне нокаутиҷӣ мебошад. мо аллакай дар телеграми худ ссилкаи бепули турнирро дастрас кардем. ссилкаи телеграми мо дар якум комментария закрепитшуда қарор дорад. варианти сеюм ин саҳифаи инстаграми мо мебошад. танҳо набарди Хуршед Назаровро мо дар инстаграми худ ба таври мустақим яъне прямои эфир пешкаш мекунем. аз ҳамин хотир ба инстаграми мо низ обуна шавед. ссилкаи инстаграм дар комментария закрепитшуда ҷойгир аст. хуб дӯстон, ба ҳамаи шумо тамошои бофароғатро орзумандам ва ба ин 4 ҷанговари тоҷик бошад ғалабаи дурахшонро орзумандам. дар телеграм канали нокаутиҷӣ ҳамаи шуморо интизор мешавам. то видеоролики навбатӣ, хайр. Tojikiston papi! Pesh bro. Pesh bro. Pesh bro. Ah, Khurshid. Ay Tojikiston, hammadan salom.